Салому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Инак чӣ хеле ки дида истодед, мо дар ҷои фурӯши скутерҳо қарор дорем. ҳозир аз нарху навои онҳо то ҳадди имкон барои шумо хабар медиҳем. дӯстон, агар навор писанди шумо гардида бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Скутер солаш 2003 асосиам пробегаш 26 000 километр пробег. боз як намуди скутер даҳилим солаш 2010 пробегаш 16 000 километр пробег. намуди берунаш манин боз як даҳилим این سالش چند 2005 10 سالی برورش اون نرخش چندیه تو من این 3600 تومانه این سالش 2010 3600 تومانی بده نرخش با من خواهشمندانه که خریداری چنین سکوترهای زمانه می باشند با سودا می شود. تلفنتون چند کو؟ تلفن وای نبوده داریم 92 965 97 97 زنگ زنید و صاحب همیشه سکوترهای زمانوی شوید. سکوتر دایلیم سالش چند کو؟ 2012 سالش 2012 بوده. زنی چه خیلی که دیده ایستادید نمودی بیرنه سکوتر منه пробегаш 3000. Значит, кам гаштиги. Нархаш чанд буд? Нархаш кам 438 хеҷе. Нархаш 3800, на? 3800 сомон бо мана хоҳишмандо биён агар бо савдо када мегиранд. Инаш солаш чанд ко? Солаш 2007, пробегаш 16000 километр. Нархаш чанд пулине? нархаш 3700 сомон бо мана хоҳишмандо вай бошанд биён бо савдо када метиҳам. ако телефонтон ча 92 867 0002 маҳрамат занг зентон ва соҳиби ҳамехи скутерҳои замонавӣ шавитон. мана дӯстони азиз боз ман инҷа скутерҳои замонавӣ мана ҳамаш фирми дайлим. боз як скутер дайлим соли барориш чанд ко 2009 2008 мана бинаш чанд ко 2010 випуски нав мани солаш 2010 випуски нав буда. мани намуди берне скутер мана намуди берунаш мани пробегаш 30000 ин дастикошанда абагрев духел палажени ба бисёр ин навароташ навтар чанд пул ако ин 39000 сомон бо мана савдо мешавад. шахсоне ки ҳаме хеле харидорӣ мекунанд савдо мешавад. боз ман инҷа ана фирми дайлим солаш чанд ако солаш 2008 мани намуди берунаш дӯстони азиз мана намуди берунаш мана пробегаш чанд пул ако 39000 сомон бо савдо мешавад. боз ман инҷа ана дайлим ина солаш чанд инам 2008 нархаш 39000 сомон бо савдо мешавад. дӯстони азиз мана савдои мисол бозори скутер мисол дар ҷӯш мана чӣ хеле ки дида истодед. ако номери телефонтон ча 92 896 0002 маҳрамат занг зентон ва соҳиби ҳамехи скутерҳои замонавӣ шавитон. дӯстон ин боз як скутер дайли солаш 2007 мани намуди берунаш
пробега. Нархаш чанд? нархи ҳамин скутер 3500 сомон. Ман солаш 2011 ман ин намуд ҳафтарафи пеш нархаш 4800 сомон. 4800 сомон нархи. Наш солаш чанд? 2006 10 соли бароҷ. Инам дайлим. Мани пробегош чхелики дида истодед. 4000 нархаш 4000 сомон бо савдо мешавад. Ина солаш чанд? 2011 2011 мани намуди берунаш чхелики дида истодед. Мани ҷои нишаст 4000 сомон бо савдо мешавад. Мана ҳозир ако телефонтон ча ако 92 38 12 88 маърама занг зинтон ҳамихи скутерҳои замонавӣ харидорӣ кунтон. мана дӯстони азиз чӣ хеле ки дида истодед савдо дар бозори скутерҳо дар ҷӯшу хурӯш бисёр ҳамин намуди скутерҳои харидорош зиёд. Мисол балечко хоби баъзеҳои хобиш ҳамин скутер мисол 5 кило гардад ҳамин 1 кило мегардад ки харамшуда мо нарху навошам барои шумо маълумот додем. дар оянда ҳам ҳамин бозора як мо ба навор гирифта пайгирӣ мекунем. агар навор писанди шумо гардида бошад ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед дӯстони азиз. мана скутер солаш 2011 мани намуди берунаш дӯстони азиз. мана ҷои нишаст чӣ хеле ки дида истодед. ҳолатош бисёр хуб. нархаш 3500 сомон. мана боз инҷа боз як скутер соли барориш 2012 мани намуди берунаш нархи инам 3500 сомон. боз яхтава инҷа скутер дайлим соли барориш 2016 мани намуди берунаш дӯстони азиз. мана нархаш 4500 сомон бо савдо мешавад. мана дӯстон ҳолаташ хеле дӯстодед. ако телефонтон ча 92 телефон барои маълумот 92 704 44 40 маърама занг зентон ва ҳамихи скутерҳои замонавӣ харидорӣ кунтон дӯстони азиз. дӯстони азиз шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.